Гардед, набиёед, ки гӯям, ки биёед, кор ҳаст. Ман гуфтам, ку аввалаш Худованд ризқа медодагӣ, уже дилгир мешавӣ. Хело пуртоқат бошӣ, ки дар ин ҷо тоқат кунӣ. Дӯстони азиз, ростӣ, мақсади видео кардани ман дар чи аст, ҳозир ҳамашро мефаҳмонам. Якум, аз Россия ки ман омадам, ба кадом мақсад? Бо аввалин мақсади ман барои кор кардан буд ва дуюм мақсади ман буд, ки навор ба навор гирифта, худи даруни Кореяра вазъиятоша чӣ хел аст, дар бораи кор, дар бораи документ, дар бораи ҳама тарафада. Дуюм ин мақсад буд. Чӣ хеле ки мегӯянд, ҳар як инсон ба як мақсад наметавонад, як вай карда, як план қатӣ гӯем. Кор нашуд, инаш шавад, инаш нашуд, дигараш шавад. Ба ҳамин хел мо ҳам мақсад гирифтем, ки дар рӯзои бекорӣ, дар рӯзои вақтҳои холӣ каму маълумотҳое бошад, аз худи Корея ба шумо расонем. Маълумотҳо онҳо ҳастанд, ки масалан, бинед, бародари мо Тоҷдорком каналаш ҳаст. Ман хостам, ҳамин боз зиёд шавад каналҳо ба мисли ҳамин. Барои чӣ? Масалан, як чиза бинеда: дар бозор агар якта фурӯшанда бошад, нарх қимат аст, чӣ хеле ки хоҳад, истифода бурда мегирад, нарх баланд паст карда мегирад. Вақте дута, сета, панҷта, 10та кишид, дигар наметавонад. Ба ҳамин хотир мо ҳам хостем, ки каналҳо дар даруни Корея бисёр шавад, то дигарҳо бинанд, боваришон зиёд шавад ва дар ҳақиқат баъд ҳис кунанд, ки ин ҷо дурӯғ аст ё ин ки рост, ҳақиқатша фаҳманд. Ва ман ҳам хостам, ки инро пешкаши шумо гардонам. Ростӣ, чанд чизое ки ҳастанд, хуб ҳастанд, чанд чизое ки ҳастанд, бад ҳастанд. Ба ҳамин хотир хубтараш биё аз ваяш сар кунем. Ман худи ман беш аз 20 рӯз дар даруни Корея ҳастам ва ростӣ, 8 рӯз кор кардам омагӣ. Алҳамдулилла, худо ба шукр, аввалаш ки рӯзқа Худованд медодагист ва баъдан ҳаракат кардан лозим аст. Ва бинед, чӣ воқеа шуд дерӯз. Ростӣ, монда меҳмон шуд як ду бародар аз дигар, тақрибан як ҳафта шуд аз Россия омадан, аз дигар шаҳр омадан ва ҷустуҷӯи кор. Пурсон кардем онҳоро, меҳмондорӣ кардем, пурсон кардем ва онҳо гуфтанд, ки ба мо кор нашуд дар муддати як ҳафта. Ва баъзеаш дигараш гуфт, ки обратно ман гашта ба Россия мерам. Дигараш гуфт: «Хай, ман меистам, бо дигар ҷо рафта мебинем дигар шаҳрора». Ва як бародар дига ҳамроҳи ман аст, ки 10 рӯз мешавад, ҳатто як рӯзам кор нарафтааст. Инҳо намедонам, Худованд ризқ не, ки як чизи дигар астайда. Муҳим масъала ҳастай барои одамое, ки ба мисли ман, мисол, чӣ хел гӯем, ёшо, зан надорем, фарзанд надорем, ба мо осонтар аст, чем дида аз мардҳое, ки аллакай сини солшон як ҷо рафтааст ё ки зану фарзанд доранд. Онҳоно мушкилтар аст. Барои чӣ? Барое ки оё бояд ҳатман кор карда таъмин кунад, зиндагии худро пеш баранд, зану фарзанди худро таъмин кунад. Аммо бошад, танҳо фикри худро мекунем: ҳамин рӯз кор кардем, мехӯрем ё ки дигар рӯз, фикрмон калон нест. Ба ҳамин хотир ба одамҳое, ки зану фарзанд доранд, сину солашон як ҷое расидагӣ аст, чизе ки ман дидам, хостам ба саҳми шумо расонам. Камтар мушкил аст. Масалан, мебиёед, забонро намедонем, мебиёед, кор нест. Ина бинеда, ба кор гуфтем, 10 рӯз шуд, кор нафтааст, аллакай мехоҳад обратно гашта равад. Ман пурсон кардам, тақрибан 1000 доллар, ба курси доллар гӯем, залал дид и чанд рӯз бекор монд, тақрибан як ҳафта ё 2 ҳафта бекор монд, обратно гашта рафта ба Россия. Ҳозир вазъият он хел аст, ки ростӣ, кор ҳаст баъзеҳо. Да кадом инсонҳо кор ҳастанд? Инсонҳое, ки аллакай чанд сола шуд омадагӣ, кора дидагӣ, забонро медонанд, ё ин ки масалан, ман уже 2 сол, 3 сол шуда инҷа, забонро медонам ва гапзанон мекунам ба худи раис, то ин ки кор бошад. Чӣ кор мекунам? Ё ҷураи худро занг мезанам, ё амаки худро, ё бародари худро, як хештабори худро. Инҷо ҳама ҳамин хел созӣ. Масалан, ман гуфтаистам, инҷо бошад, ҳамон хел одамое, ки шинос доранд, меоянд, кор карда мераванд. Одамое, ки ба мисли ман ё ки ба мисли дигарон меоянд, азоб мекашанд, ё ин ки чӣ хел гӯем, забонро бо обратно гашта рафтан мегиранд. Ба ҳамин хотир хостам ба саҳми шумо расонам. Инам як Худованд чанд қи ризқа ки метиҳад, ҳамон аст, чӣ қадаре ки Худованд хоста бошад. Ман ростӣ, ягон каси шуморо наметавонам гӯям, ки гардед, набиёед, ё ки гӯям, ки биёед, кор ҳаст. Ман гуфтам, ку аввалаш Худованд ризқа медодагист, не ки хуб мешавад, ки хелам пурсон кунед. Як шинос бошад, як вай бошад, метавонед биёед. Ҳозирада хеле ки ман дидаистам, хело ҳам зиёд шудааст инсоне, ки ба кор омадан, чи аз тоҷикҳо бошад, чи аз узбекҳо бошад, чи аз Бангладеш, чи аз дигар ҷойҳо. Ба ҳамон хотир фикр мекунам, корҳо каме ҳам бошад, кам шудагӣ, кам не, коригарҳо бисёр шудагӣ. Ба ҳамин хотир камтар мушкил аст назар ба 2 сол, 3 сол пеш. Ба дидаи худам, чизе ки ман дидаму шунидам аз дигарҳо, ба ҳамон хотир хостем пешкаш шумо кунем, то хуб фикри худро кунед. Ва маълумотҳои дигар бошад, ҳатман навор гирифта ба шумо мерасонем. Ва агар ягон мушкилӣ бошад, ягон нуқсе бошад дар навори мо, аз шумо узр мехоҳам. Ва ягон саволҳое бошад, саволҳоро марҳамат. Ва ҳатман подписаться кунед дар канал, лайк монед ва дигар бародаронатонро расонед. Барои чӣ? Барои он ки бинанд, ин ҳамин вақта аст. Мисол, буд наворҳои пеш, аз як сол пеш буданд ё ки аз 6 моҳ пеш ё ки чанд моҳ пеш, ӯ ҳамон вақт соата талаб мекарданд. Ин наворҳо ҳозира ҳастанд, ҳозира вақта чӣ хеле ки ҳаст, ҳаминро талаб мекунад. Барои ҳамин хуб мешавад, паҳн кунед ва мунтазир бошед то хабарҳои дигар. Иншоалло, ман тасмим гирифтам, ба дигар шаҳрҳо рафта, навор карда, ҳатман пешкаш мекунам. Ҳамин 2 моҳ ки аст, кор ки нашуд, хотя бы ақаллан навор кунем, пешкаш кунем, фоида расад ба мардум. Инам хеле хуб аст, чем аз бекор хоб карданам. Инам як хуб аст. Ман хурсанд мешавам, ки ба мисли ман бо чанд дигар касон ҳам хеле видео карда, аз ҳар тараф ин маълумотиам хуб аст. Ин ҳам як пешравӣ мешавад дар мардуму дар муҳоҷиро, то ки азоб накашанд, биёянд. Боқӣ Худованд нигаҳбон, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Салом.